ҳисор шаҳре ки зиёда аз 100 000 асрори таърихӣ дар он нуҳуфта аст. санъати меъморӣ, маориф, фарҳанг, истеҳсолот, дирӯзу имрӯз, варзиш ва сири дарозумрии марди 108 сола. خب بینندگان گرامی، اینک رسیدیم به نزد قلعه تاریخی و باستانی شهر حصار. бозори ҳунармандон, асптозӣ ва гурӯҳи эҷодӣ дар қалъаи овозадори ҳисор, сайёҳати экстремалӣ, олами вуҳуши ғайриоддӣ дар алмосии афсонавӣ, лаззати хӯрокҳои миллӣ, урфу одат, расму оин, табиати гуворо. من همه جام ده شما نگاه دوش کاف فهمیده. ҳунару ҳунармандӣ ва дигар санъату асрори ҳисори шодмон рӯзҳои наздик дар Travel Show қадам ба қадам аз равзанаи ҷаҳоннамо манзури шумо.